Вот заявление граждан. Видели, да, заявление граждан. На основании заявления граждан предложено. Ничего не получается. Ерунда, говорит, день года. Есть заявление? Написано, что они. Да. Вы кто? Вы кто? Кто? Почему столько граждан Таджикистана были сегодня закрыты во вторые сутки голодные, холодные? Он тоже охранник. Он тоже охранник. Подожди, этих людей когда-нибудь видели? Давно они здесь? Как раз нам заставил, он тоже работник, это бригадир. Он ваш бригадир? Да, да, здесь он работает. Знаете, где работает, где что работает. А чем не хочет людей рассчитаться? Миграционные карты, все нормально, заезжают на вот здесь превращают в нелегал. Вот здесь. Забирают паспорта, держат 3-4 дня, все. Денег нет, регистрация не сделана, патент он не сможет делать, потому что просрочил. Не просрочил, непосредственно. Человек угрожал. Бо ин хонадам пул мегирифт ҳар моҳ? Не, не, не. Хеле аз тарс медод, як чӣ меши, як сум мепурсидӣ, баъд сар мекард, на тарс. Оле ба ҳамин ҳисоби ҳар моҳ бояд шуморо ойлик медод. Бояд мо ойлик қатъи чӯ як кас тақрибан сум мегирифт? Аз 35 то 40 ҳазор, 45 Останутся люди, а завтра будут, пока половина пойдет, здесь, пока не будут с ними еще зарплатами и со всеми средствами. Останется часть людей, будут дождаться свои деньги дальше. Да. Каждый комната по одному остается. Нет, еще раз говорю. 10 человек остается здесь, остальные поедут. Все. Трубку не берет. Ҳамаи Тоҷикистон инҷа як ҷода маҳкам мокан заложник ворид, дар ҳамин ҷа истодем, пул талаб кардем, ози милиса файрод карданд, моро борка бояд баранд. Мо нарафтесем. Ҳамин шумо ягон чора мебинед, ки биёем ба доди ҳам бачо бирасем. Ҳама бачо свет надорем, свет мо маҳкам кардам. Начальник ай омад угрожать мо кесае ки мекушимтон, мега закапат мекунем. Чӣ хел мефаҳмед амира? 4 моҳ буно гирифта. Як номер телефон мегирам, ҳаминҷа занг занед. И куҷое ака? Ин оид ба мигратсия. Шуден ака шумо? Мо ҳам посольство ин корро ҳамин чӣ мегӯям мутахассисан ҳам бачо. Ҳамон ҳам посольство охи? Мебахшед, ман шумо посоли ҳамн чида кор мекунед, фамилиям номта мегуфтем ки ман ҳам хел хайф занг задам, ба ҳам додам, ҳам хел хай расидан, ҳам хел ҳам хел номер додам. Шумо кем фамилиям номтон? Ҳам хел жалоса кесем, ҳам тариқ кесем. Ки ба додам мераса? Эш, биёем, а бача биён ҳамира ҳал кунем, мегӯм бачаҳо бисёр положение вазмин дам, мегӯм 4 моҳ сум нагирифтаган, гушнаву тушна. Чиба шумо наме? Шумо посольство е. Як даанда хес тома. Карома Шариф гӯя занг зан дома шумо чӣ кардем? Карома Шариф да занг зад, ман як гудок да хес парид омад намиҷа. Ин намиҷа. Чиба шумо посольство наме? Файрод кесан ки чӣ намину? Посольство мо мегӯм ма уҷа кор намекунем. Чӣ кор намекунем? Ҳамиҷа да худаш як буд одам. Ҳай 20 22 25 нафар то шинен автобусда. Мо қайтон мерем ҳамуҷа. Дигаро дурода местанд. Да шинен касе мешинад, шинаду дигаро хонатон ҷа шинен, вақте ки омаден, бо медрем. А инҷа ҳеҷ ҷо намерин. Ман мерам адин. Раз принесли деньги сюда, за ним стоят 22 этого сыщика. А вас будут целую папку, будут купить паспорт, вы каждому будут расписаны. Вы забираете все. Да, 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 все, спасибо. Да. Сейчас любого. Посчитали? Да, посчитали. Сколько там сумма? 2 миллиона. Ровно 2 миллиона, да? Имущество. Константин Валерьевич, что, забыли, да? Все. 2 миллион пул овардаги, 41 одам. Динавишта навишта, ҳама паспортла мера, фақат дар ҳолати одамое дода мешавад, ки паспорташ, номаш, ягона одам бояд кафолат мекунад, тамом. Барои бародар гирифтани пули бародар. Ва илтимос кард. Ягон видео дар сай напартоем, ма ваъда кардам, пул овардам. Паспорти одам қати имзош дар се ҷо имзо мекунам. Ҳама ҳолатда бояд уголовный дело маҳкам мекунам. Ҳамин коғаз метавонад барорад. Вақте дина дар ҳамиҷо шиштагӣ будем, писарбачае гуфт, ки 21 ҳазор, мо 6 ҳазор гирифтагӣ, госармо 21 ҳазор коғаз гирифтагӣ аст. Барои ҳамин ягон чи лозим нест. Ягон та 1 999 860 сум пул тақсимот мешавад дар 41 нафар. Ҳамин рӯи хата дар сайт бегонӣ кашол мекунад. Пулгирида мешинад, бародаратон шидаги один нафар ҷавобгари дар пеши коғазе ки имзо кардагиай, коғазе бародаратон имзо кардагиай, 2 миллион пул гирифтагида. Оҷа гири коғаза рафти, 2 миллион навиштагиай. Мешинад, одамш имзо кард, суратша мегирад, қати паспорт дар болои стол мемонад, пула мемонад, сурат мегиранд, дидаги на дар сайтҳо чӣ кардагианд, бачаи пешгар. Мебарои мери, дар ин гирд атроф нагардӣ. Туй бозӣ накунед, дар кор нест. Мемонад, шумо мемонед, албатта мешинед дар ҷойтон. Мемонад. Азимов аст? Азимов, Баротов, кани даст бардорад. Мемонад. Бобоев? Нету. Ватанов? Ҳамин бачаҳо истону дигаро ино ки баромаданд, ҳамҷо мешинанд, мегиранд, мебиёнд. Баъд ин бу акам мерад, аги хат мехонад, аги харатон. Ягон савол аст? Бале, хон. Всё. Чизе ки буд, чизе ки вохӯрд, будем. Хабар чиз дар берун нашавад. Чизе буд дар дохиле буд. Чизе ки нофаҳма аст, бо шумо дорем алоқа, бо шумо алоқа дорем. Мо ҳар ду телефони шуморо бачаҳо додем. Мабодо аз берун пайдо шуд, ки ба ҷои ман каси дигаре пула гирифт. Мабодо касе имзо кард. Ман вай намешиносам. Ҷавобгар ҳаргиз шумо. Ҳамчун инсон. Ана ман шумо чӣ чиз гап мезанед? Шумо гирифтани пул. Сипади гирифтани пул ҳазор раҳмат ака шумо мегӯям. Ама ягон гап надорам. Мумкин аст гирифтани пул дар ҳоле ки агар ҳамин байни ҳамин бригаде ки шаҳрвандаи Тоҷикистон муттаҳидӣ вуҷуд дошт. Бо гап мезанам, гирифтани пули шумо аз рӯи муттаҳид будани шумо буд. Шумо пароканда нашидед. Ҳатто якчанд нафар пароканда шуд, дигарро дар ин ҳолат вуҷуд дошт. Мегӯем ки сарвари ҳамин бачаҳо шумо будед, ҳар ду нафари шумо буд, дигарро буданд. Ҳамина сарварӣ карда тавонистанд, роҳбарӣ карда тавонистед. Агар дар чунин ҳолат равад, ки ҳамин як гап дар истед раведтон, ҳамин пулатон намегиред. Кам додагиам, кам, лекин аз ҳаминам ягон бӯи умед надорад. Марҳамат шумо. Мо чӣ гуфтанем? Мо гуфтанем миннатдори худмонда ба ҳамин общероссийский общее движение таджикских трудовых мигрантов, айнои ҳамаи ин бачаҳо раҳмат, одамо ҳастанд, ки дар ҳамин мулки бегона каси ғарибаро мегирем. Саломат. Эй ҳамватан, биё ба ватан меҳрубон шавем. Ай тан ба тан шудем, биё ҷон ба ҷон шавем. Эй ҳамватан, биё ба ватан меҳрубон шавем. Ай тан ба тан шудему биё ҷон ба ҷон шавем. Моро суруди ишқ ватандор кардааст. Дасто ба даст додаву ҳамдостон шавем. Эй ҳамватан, биё ба ватан меҳрубон шавем. Эй ҳамватан, биё 100,000 сол наво ҳамзабон шавем, با 100,000 сол наво ҳамзабон шавем. Халқи ҷаҳон ба миллати мо медиҳад паём, то халқи шоҳнома сарои ҷаҳон шавем. Эй ҳамватан, биё ба ватан меҳрубон шавем. Эй ҳамватан, биё ба ватан меҳрубон шавем. Эй парчами саодати ту офтоби шарқ, аз соят баро ба само парфишон шаве, аз соят баро ба само парфишон шаве. Тоҷи хирад ба сар бидиҳем аз зари ватан, то сар ба сар ба тоҷику тоҷикаён шаве. Эй ҳамватан, биё ба ватан меҳрубон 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 шаве.